дар бештар аз 2 ҳафтаи ахир ки шикоятҳо аз гаронии нархи таксиҳое ки бо номи ҷура маъруф шуданд зиёд садо медиҳад. баъзе сокинон мегӯянд бидуни огоҳии пешакӣ ё кадом эълоне нархномаи ҷура боло рафта барояшон маълум нест чаро чунин шудааст. Якими сентябр ҷои корм то хонара вай кардам аввал 12 сом мебудам ози 20 сом шуда. аслан ҷура замимаест ки дар назар аст марҳила ба марҳила дар ҳама таксиҳои душанбе роҳандозӣ гардад. ҳоло бахше аз таксиҳо онро доранд. нархномаи таксиҳои дигар дар 2.5 километри аввал 10 сомонӣ ва баъдан ҳар километр 3 сомонӣ пешбинӣ шудааст. аммо арзиши хидматрасонӣ дар таксиҳое ки замимаи ҷура доранд аз 12 то 45 сомонӣ гуфта шудааст. ҳарчанд дар бархе аз чунин эълонҳо аз 10 сомонӣ боло сабт шудааст. ронандаи таксӣ ки замимаи ҷураро дорад мегӯяд арзиши кораш мисли дигар таксиҳост. рост гап ма ҳами чанд қашид кор кардастам ҳами ҳардиш хеле як гирён мекунам олуча таксира қати ҳами ҷура такси ҳардиш як хел меравӣ хеле зиёда пасшавли надидам рости гап. масъулони ҷура ба тамосҳои ба такрори мо посух надоданд. дар бораи боло рафтани роҳгирои таксиҳо бо замимаи ҷура дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ баҳсу нигарониҳо ба назар мерасад. хабарнигор исматулло абдуллоев аз онҳоест ки дар шабакаи фейсбук аз гаронии нархи таксиҳои маъруф бо номи ҷура навишт. баъд аз ин навиштани мо дар фейсбук як менеҷери ширкат занг зад, як нафар занг зад худашро менеҷери ширкат муаррифӣ кард. баъд гуфт ки мушкил дар барномаашон будааст. дар ин барнома ҳоло гуфтанд ки дар мун ҳолати санҷишӣ аст, тести режим ва оно гуфтанд ки ин мушкилиёт дар аввал буд, яъне ки дар ҳамун вақти дар пробкаҳо истодан дар ажидан я дар ино пули зиёдатӣ мегирифт, яъне ҳисоб мекард ҳамун 60 сония нашуда. акнун гуфтанд ки ин мушкилиҳо ҳал шудагӣ аст. нархнома ба ҳамун нархи пешина ҳисоб карда мешавад, нархномаи раҳгиро. маълум нест масъалаи гаронии таксиҳои ҷура то куҷо ҳалли худро меёбанд, зеро ҳоло ин замима санҷишӣ буда ниҳоӣ нашудааст. мушкили нархи таксӣ фармоишу интизории бештар кашидан дар гузашта борҳо баҳсҳоеро ба миён гузоштааст. раҳбарони идораҳои давлатии тоҷикистон дар нишастҳои расмӣ аз зеҳни сунъӣ ё рушди технологияҳои муосир суҳбат мекунанд, вале дар таксиҳои душанбе то ҳол мисли кишварҳои хориҷа замимаҳои махсуси фармоиши таксӣ ки метавонад ба бештари баҳсҳо хотима гузорад роҳандозӣ нашудааст. дар баробари шикояти мусофирон бархе ронандагонам аз мушкил шудани корашон борҳо шикоят карданд. чунин нигарониҳо баъди он сурат гирифт ки ҳукумати душанбе танҳо ба 4 ширкати мусофиркашӣ квота ё иҷозаи таксиронӣ дар ҳудуди пойтахтро дода шумораи таксиҳоро аз 4 ба 12 000 боло бурд.